Салом духтарои зебо, салом бонувон, салом ба ҳамаи модарон, ба ҳамаи дузандаҳо. Тансиҳативу хонавободӣ ба шумо таманно дорам. Ва чӣ хеле ки ман шумо гуфтам пеш аз ин видео дар аму наворам гап задам ки баъд аз ин як видео мекунем ки чӣ хел куртаро духтеду ва миёнаш калон омадаю кандан хуш нест, кандан дубора намешад ва ҳамин витичкае ки барои миёнро гирифтан дар кора ҳамонро ман ба шумо фаҳмонам. Ман ҳамин курта рости гапанам хеле тайёр духтумна тайёр кардам. Куртара пеш аи видео буд остинҷда тарзи қулфак часпония нишон додам. Акнун ба шумо мефаҳмонам ки чӣ хел куртаи дар куртаи тайёр мешавад ки миёнашро гирифта танг кардан. Куртаро чапана мегардонем ва байнашро меёбем бо утюг қада карда аз ин лав ба ин лав бояд утюг карда байни ҳамин пуштакро мо бояд ёбем. Онро ҳатман туғри хоб кунед, гарданро бо гардан туғри қапед ва аз поёнам ду тарафашро дарзро бо дарз монда манам хел меқапед ва утюг мекунед ки ҳамун рахи байн туғри шавад. Рости гап духтаро, ман ин куртада витичка дар кор набуд, ченитанаш буд. Барои шумо фаҳмондан ман хел як витичка духтам. Шумо метавонед боз чуқуртар витичкаи чуқуртар миёншо чуқуртар гиред. Байнро ёфтам, боз як борга ман хел тах карда 10 сантиметр мемонам аз боло то поёна 10 сантиметр. Боз як рахи дигарро утюг мекунем. Манам хел инҷа 10 сантиметри бояд бошад. Ҳама ҷош 10 сантиметр. Манам хел утюг карда инҷоро ҳам меёбем. барои 3 та дарз мешавад. Ҳамин дарзо ба мо лозим аст. Дарзи байн барои фаҳмидан ки ин мобайн аст ва 2 та аз тарафе ки дар болош мо витичка медузем. Вақте ки манам хел утюг кардем мехобонем дар рӯи замин ва миёнашро меёбем. Мана 3 та дарз шуд. Акун миёнашро ёфтанда мо аз нуги манам хел аз сари гардан, аз сари китф ки чӣ хел ки курта даҳни курта сар мешавад, аз ҳамонҷо миёнро меёбем. Миёни ҳар як клиент, ҳар як зан, ҳар як шахс ҳар хел аст. Мисол мешавад 45, мешавад 46, 47. Ози мо 41 мегирем миёнро, барое ки он қадар қомат баланд нест. Барои ҳамин 41 мегирем. Аз сари китф монда манам хел мобайн дар рахҳое ки байне ду рахи айду лаве ки утюг кардем ку ду рахҳои айду параи мобайн ҳаваёда мобайнжда рах мекашем. Ин миён аст. 41 сантиметр дидед аз сари гардан то ҳамҷа 41 сантиметри мобайнашро манам хел не хатти рост мекашем, байнашро меёбем ва аз байн духтарои зебо 20 сантиметр боло манам хел ва 20 сантиметр ба поён манам хел монда чен карда якҷихела обшим 40 сантиметр мешавад. Байнаш ба рахаш бояд бимонад ки бидонем ки ҳамунҷа миён аст ва онҷоро чуқуртар бояд гире. Мана рахҳо 3 та рах тайёр шуд. Анакнун ҳамаи инҳоро хел болоша тоқа қапида отдельно витичкаи секунҷа мекашем. Духтанашам дар қин не. Аз боло сар мекунем айнугаш гирифта байнашро 2 сантиметр мемонем. 2 сантиметр монда секунҷа то ин тарафа мекашем ва секунҷа бо поёна хел меравем ки ман хеле шавад ранги витичка двухсторону витичка. Ин тарафашро ҳам ҳамин хел духтарои зебо. манам хел монда аз боло хати дуюмаш ки вақти утюг мекунем аз дарун мемонад, хаташ инаш як тарафаш камтар қин мешавад. Метавонед шумо айсар вақте ки витичка кажед айсар дарзаша сини болои утюг кардан вақти духтандаш то шумо да ғам натиҳад. Ман ба шумо хел нишон медиҳам. Ман хел духта ба мобайн ҷое ки мана дарзи хати каштагиамро дида истодаед. Ана ба болои ҳавай омадад як 2 сантиметр монда ин тараф байн мерам ва боз ман хел секунҷа гирифта ба поён сар нишеб мешавам. витичкамониро фаромӯш накунед ки кушода мешавад.
ва мумкин ки аму закрепкамониро то ҳатто духтаро монданро фаромӯш накунед, баро ки вутичка кушода мешавад. дуюм тарафашро ҳам ҳамин хел медузем. пас аз он духтан онҳоро дарзмол мекунем ба ду тараф. ман чӣ мехостам ба шумо акнун дар ин курта фаҳмонам, ки роҳи мушкилие нест, ҳама чи мешавад. Як фикр кунен, мешавад ба ҳар роҳ мешавад лубои хел нозукии куртаро шумо метавонед ба худатон ранги қоида ба худатон барорида. мақсад духтани ҳамин вутичкаҳоро мешавад, ки манам хеле аз куртаи тайёра мешавад. вутичкаро духтед метавонед бо манам миёнаш агар кушодӣ кунам, баъд аз ду дарзе ки дабар аст метавонед бо ҳамун рости миёне ки 41 сантиметр гирифтед, рости ҳаваи монда метавонед аз ҳамон тарафам 1.5 сантиметри омада рост ҳам хел байнро чуқур гиред. мешавад хелам боз ҳамин вутичкаро аз тарафи пешам кунед, нағз мешавад. метавонед ки аз бар нагиред. хай куртаи ман ки пешаш пупурӣ аст, рости гап ман аз пешаш намондам ва ҳамин вутичкаам ба мо лозим набуд. асос курта ченин тана буду. ман барои шумо нишон додам, ки вақте ки мушкилие да рӯ заден наканеда равкуртора. мақсад мешавад ки манам хе миёнашро гиред. да куртаи тайёра мешавад миёнаша гирифта. барои ман ин тараф намондам. ҳозир вутичка ман гул ки дошт, гул халал расонд, аз тарафи пеш намондам, фақат аз тарафи қафо. манам духтарони зебо, куртае ки ман духтам, рости гап оли ин куртаи ман пурра нест, оли сарандозшам задагӣ нест. инро оли насиб карда бошад нигинаҳоша мемонем, гулҳое пур мекунем, бо нигина ором метиҳем. манам вутичка аз тарафи қафо манам хе бояд биёд, дар ҷои миён мебиёду чуқур шуда, боз поён тарафи ба болои ба пушт рафтанда бо кушодтар мешавад. рости маънаи поён аз миён поён тангӣ намекунад. духтарои зебо, духтарои хушрӯ, савол дошта бошед нависед. ман ҷавоб мегардонам дар бораи нозукии куртаҳо. он дархостҳое ки шумо ба ман мегӯед, ман на ҳама вақт карда метавонам. бахшиш, узр. ва ин канали манро шумо медонед ки канали дарсӣ аст, просто барои нозукиҳоро ба шумо нишон додан аст.